Уникальная формула таблеток Пардифен действует комплексно при головной боли, боли в суставах, воспалении и простуде. Пардифен. Не дай боли ни одного шанса. ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. Гузориши навбатии мо аз ҷараёни рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар пешниҳоди шумо мешавад ва ёдовар мешавем ки дар доираи бозиҳои даври навбатӣ дар марҳилаи сеюми рақобатҳо дар Лигаи олӣ имрӯз дастаҳои Файзканди ноҳияи Восе ва Куктоши ноҳияи Рудакӣ ба масофи ҳам меоянд ва ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ки одатан вақтҳои охир макони баргузории бозиҳои хонагии дастаи Файзканд ба ҳисоб меравад сурат мегирад. Албатта таи чанд вақти охир бозиҳои бисёр кам бошто ки ин дастаҳо сурат гирифт. Тақвими баргузории рақобатҳо дар марҳилаи сеюм акнун ҳамин гуна аст ки мо шумо дида истодем. Хело ва хело кам дастаҳо бо ҳам бозиҳоро доир мекунанд. Сухан пеш аз ҳама дар бораи тақвими зичи баргузории рақобатҳои мусобиқаҳои байналмилалӣ ва ҳамчунин иштироки ду бошгоҳи мо дар мусобиқаҳои осиёӣ аст, яъне равшан дар ҷоми конференсияи футболи Осиё ва ҳамчунин ёдовар мешавем ки дастаи Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳо ҳунарнамоӣ карда истоданд. Хуб, ибтидо мехостам дӯстони азиз ҳайатҳои ҳар дастаро ба сами шумо муаррифӣ кунам ва нахуст шурӯъ мекунем аз дастаи Файзканд, чун онҳо имрӯз мизбон ҳастанд. Рақами 1 дарвозабон Иброҳим Исмоилов, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд. Рақами 6 Зуфарҷон Акбаралиев, рақами 4 Ҷозеф Феумба, рақами 3 Маҳмуд Пиров, рақами 8 Мустафо Маликшоев, рақами 18 Бил Обама Арсен, рақами 77 Анушервон Наврӯзов, рақами 84 Ҷамшед Муродов, рақами 30 Артур Богнон, рақами 10
муҳсин абдуғаффоров ва рақами 9 франсуа энеге. Сармураббии даста ҷалолиддин маҷидов ба ҳисоб меравад, ки имрӯз бо тари ҷойгишаи 4-4-2 шогирдонашро ба майдон баровардааст. сардовари рафти рақобати имрӯза Рустам Нурматов ба ҳисоб меравад. хуб дар баробари шиносонидани ҳайати дастаи Файзканд акнун навбат ба муаррифи бозигарони ҳайати дастаи Куктош мерасад. бозигарони аввалияи ин даста ба таври зайл ҳастанд. дар хати дарвоза рақами 1 Абраҳам Одонкор, футболбозоне ки дар майдон бозӣ мекунанд. Сулаймон Собиров рақами 2, рақами 12 Шаҳзод Давлатов, рақами 20 Муҳаммад Камол, рақами 17 Аҳтам Холбоев, рақами 9 Азизбек Султонов, рақами 7 Муҳиддин Одилов, рақами 10 Собирҷон Холматов, рақами 60 Худойдод Узоқов, рақами 6 Аннани Ҷулиус Кваси ва рақами 11 Сундая Лонжи Сонг ба ҳисоб мераванд. Сармураббии даста Аҳлиддин Турдиев аст ва тари ҷойгишави бозигарони ин даста ҳам 4-4-2 мебошад. хуб ҳама чиз барои шурӯи рақобати мазкур тайёр аст ва мо инак садои хуштаки довар Рустам Нурматовро мешунавем, ки аз оғози рақобати имрӯза ба таври расмӣ мову шуморо дар ҷараён гузошта истодааст. хуб бинандагони азизу арҷманд, бо оғози рақобати мазкур ҳамчунин мехостам ёдовар шавам, ки дар доираи рақобатҳои ба нақша гирифта шуда дар Лигаи Олӣ чӣ тавре ба шумо маълум аст, баргузории як қатор аз рақобатҳо дар назар аст. аз ҷумла рӯзи 16 октябр ғайр аз рақобате ки бо иштироки дастаҳои Файзканду Куктош сурат мегирад, ҳамчунин дастаҳои Артиш ва Хуҷанд бо ҳам бозӣ мекунанд. ин аллакай иштирокчиёни гурӯҳи беи рақобатҳо ба ҳисоб мераванд. ва ҳамчунин месазад ёдовар шавам, ки дирӯз як бозии дигар сурат гирифт дар гурӯҳи Б ва дастаи Регартадас ғалабаи бисёр муҳими худро дар сафар муқобили дастаи Хатлон ба даст овард. ба ин тартиб Хатлон яке аз кӯҳантарин бошгоҳи футболӣ дар таърихи соҳиби истиқлолии кишварамон ва умуман дар таърихи футболи меҳан, ки илова бар ин яке аз дастаҳои серҷоиза ҳам ҳаст, расман маълум шуд, ки Лигаи Олии футболи кишварро тарк мекунад. аз ду дастае ки аз Лигаи Олӣ ба Лигаи якум меафтанд дар поёни мавсими мазкур аллакай якеаш маълум аст. ва хуб дар гурӯҳи Б онҷо бояд ин нуктаро гуфта гузарам, ки ҳоло ҳам Хуҷанд, ҳам Артиш, ҳам Ҳосилот ва ҳам Регартадас гӯем эҳтимоли боқӣ монданашон ҳаст, вале ҳамзамон бо ин эҳтимоли афтиданашон ҳам ҳаст. махсусан вазъияти Регар ва ҳамчунин Ҳосилот нисбатан мушкилтар аст. аз ин даста ба эҳтимоли зиёд якеаш мумкин аст ба Лигаи якуми футболи кишвар биафтад. хуб дар ин бора боз ҷузъиётҳоро ҳатман пешниҳоди шумо мекунем, аммо ин ду дастае ки ҳоло бозии онҳоро шумо тамошо карда истодед, гурӯҳи аро ташкил медиҳанд. дар ин гурӯҳ ғайр аз ин ду даста ҳамчунин дастаҳои Истиқлоли Душанбе, Равшани Кӯлоб ва Эсхатаи Хуҷанд қарор доранд. мубориза барои ҷои дуюм ҳам дар гурӯҳи мазкур хело ва хело ҷолиб сурат гирифта истодааст. бинандагони гиромӣ, бояд гуфта гузарам, ки айни замон ин ду дастае ки дар гурӯҳи ҳуҷуми бисёр хатарнок аст, вазъияти бисёр ҳам хуб ва зарба гол. инҷо мо шумо мебинем, ки дар ибтидои рақобати имрӯза ҳисоб кушода мешавад. дар дақиқаи сеюми рақобат Сундая Лонжи Сонг ба задани гол муваффақ шуд. бисёр як ҳуҷуми барқосо тавассути канори рост роҳандозӣ мешавад бо иштироки футболбозони дастаи Куктош. ирсоли тӯб аз канори рост ва баъдан зарбае ки бо сар иҷро шуд, бубинед ба чӣ оварда расонид. ҳоло хоҳем дид, ки ин ҳуҷум чӣ гуна оғоз шудааст. партофти тавили тӯб ба канори рост, аз ин ҷо ирсоли тӯб аз сӯи Азизбек Султонов ва ҳамон тавре ки мебинед ду ҳамлагар бисёр нақши муҳим бозиданд дар задани голи мазкур. яке партофти головарро ба номаш сабт мекунад ва дигаре гол мезанад. инчунин худи шумо агар аҳамият дода бошед, дар дохили ҷаримагоҳ се дифоъгари дастаи Файзканд аз ҷумла капитани даста дар ҳамон лаҳза қарор доштанд, Ҷозеф Феумба, аммо ҳеҷ кадоме аз онҳо пеши роҳи ин ду бозигари дастаи Куктошро гирифта натавонистанд. ба ин тартиб мову шумо шоҳиди голи зудҳангоми бозигарони дастаи Куктош дар ибтидои рақобати имрӯза мешавем, ки дар дақиқаи сеюм ба онҳо муяссар шуд то ҳисобро кушоянд.
чун сухан аз мавқеъгирии дастаҳо дар гурӯҳи Б рафт, дӯстони гиромӣ, ман бояд ёдовар шавам ки Куктош дар гурӯҳи мазкур айни замон дар зинаи сеюм аст. 29 имтиёз дорад. шумораи имтиёзҳои онҳо бо Эсхата баробар, аммо аз ҳисоби нишондиҳандаҳои иловагӣ Куктош ки таносуби голҳояш беҳтар аст, як зина болотар қарор дорад назар ба Эсхата. Файзканд вақтҳои охир хело ва хело суст шудааст аз бозе ки онҳо ҳуқуқи боқӣ мондан дар панҷгонаи аввалро пайдо карданд. ин баъд аз мусовӣ бо дастаи ҳосилот буд рӯзи 19 август. Дигар натиҷаҳо бениҳоят паст ҳастанд. ду бохт. Умуман агар бигирем натиҷаи охири дастаи Файзкандро, дӯстони гиромӣ, бояд гуфта гузарам ки дар 5 бозии охир Файзканд ягон ғалаба надорад. ин бо дар назардошти рақобати даври чаҳорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон зидди дастаи Истиқлол аст ки рӯзи 26 август дастаи ноҳияи восеъ доир кард. дар 5 бозии охир ҳамагӣ як мусовӣ, он ҳам бо ҳосилот, яке аз дастаҳои гӯем дигари нисбатан заиф дар ҳамин мавсим ба ҳисоб меравад ва дар бозиҳои боқӣ монда дучори бохт шудани онҳо. албатта ногуфта намонад ки ин бозиҳо муқобили дастаҳои нисбатан пурқувват буд, аз ҷумла бо Равшан ки охирин бозии дастаи Файзканд буд рӯзи 25 сентябр 4-2 Файзканд мағлуб шуд. хуб, ҳоло андаке осеб гирифтааст Сулаймон Собиров, дифоъгари канории дастаи Куктош. як бори дигар метавонед бубинед. ана ҳамин лаҳза вақте каме бозигари ҳариф аз қафо Сулаймон Собировро тела дод. дар натиҷа агар шумо аҳамият дода бошед, андаке ҳангоми гузоштани пои худ ба замин чунин ба назар расид ки пояш лат бардоштааст, вале бозиро давом медиҳад. Сулаймон ба майдон баргашту. фишори футболбозони дастаи Файзкандро мебинем. кӯшиш карда истоданд дар ҳамин ҷо тӯбро ба худ баргардонанд ва то ҷои муваффақам ҳастанд, аммо барои роҳандозии ҳуҷуми хатарнок дигар он қадар талоши воқеӣ накарданд. хуб, бинандагони гиромӣ, чӣ тавре гуфтем, ба ҳар ҳол бозиҳои охири дастаи Файзканд нисбатан бо дастаҳои пурқувват буд. аз ин рӯ бохтҳои онҳоро ҳам фаҳмидан мумкин ва шарҳ додан мумкин аст. ба ин тартиб Файзканд аз Равшан 4-2 гуфтем шикаст хӯрд. аз Истиқлол дар бозии даври чаҳорякниҳои ҷоми кишварамон ки аз як рақобат иборат буд 2-0 мағлуб шуданд. бо ҳосилот 0-0 мусовӣ карданд. пештар аз ин боз ҳам бо Истиқлол дар Лигаи олӣ рӯбарӯ шуданд. 2-1 аз Истиқлол онҳо шикаст хӯрданд. ва бохти дигари Файзканд ин дар баробари дастаи Куктош буд рӯзи 9 август ва он ҷо Куктош бо ҳисоби калони 4-0 ғалабаи худро ба даст овард. ман бояд гуфта гузарам ки дар ҳамун бозӣ ҳам Сундая Лонжисон ки имрӯз гол зад ба задани гол муваффақ шуда буд. дар рафти ҳамун бозӣ, дӯстони гиромӣ, нуктаро ҳам мехостам гуфта гузарам ки бевосита ман шарҳ тавзеҳ дода будам. хело бозии хуб нишон дода буд Файзканд дар қисми якум. дар поёни нимаи аввал баъдан онҳо аз Ҷулиус Кваси ба дарвозаи худ гол сар доданд, дар дақиқаи дуюм илова шуда ва баъдан дар қисми дуюм бо оғози он ду дафъаи дигар бозигарони дастаи Куктош гол заданд. Сундая Лонжисон дар дақиқаи 51 ва Муҳиддин Одилов дар дақиқаи 57. сипас Анани Ҷулиус Кваси дар дақиқаи 85 ҳисобро 4-0 кард. яъне метавонем бигӯем ки нимаи аввал хуб буд, дар нимаи дуюм дигар бозигарони дастаи Файзканд пешироҳии ҳарифро гирифта натавонистанд. вазъияти стандартиро ҳоло як ҷо дида мебарем. бисёр партофти хатарнок, аммо дарвозабон Абраҳам Одонкор хело хуб кор кард ва тавонист ки тӯбро бо муштонаш зада аз дохили ҷаримагоҳ берун намояд. хуб, дар бораи дастаи Куктош ҳам бояд гуфта гузарам ки дар се бозии охир пайдар ҳам онҳо мағлуб мешаванд, аз ҷумла бохт аз ҳосилот то ҷое ба таври ғайриинтизор буд дар сафар. лек он ҷо месазад ин нуктаро ҳам гуфта гузарам ки бо дар назардошти пайдо шудани мушкилӣ дар сафари ин даста, яъне дар роҳ ба баъзе аз мушкилиҳо рӯбарӯ шуд дастаи Куктош. онҳо 3-1 аз ҳосилот шикаст хӯрданд дар сафар. баъдан аз дастаи Равшан 2-0 мағлуб шуданд ва ҳамчунин дар хонаи худ Куктош аз Эсхата 3-0 шикаст хӯрд рӯзи 24 сентябр. ин охирин бозии онҳо буд.
ба Эсхата мағлуб шудан. Албатта то ҷои паёмадҳои гӯем бадеро ҳам барои ин даста дар ҷадвали мусобиқа дар пай дошт, зеро Эсхата шумораи имтиёзҳояшро бо Куктош баробар кард. ва илова бар ин акнун бояд гуфта гузарам ки шонсои дастаи Куктош барои мубориза бурдан ҷиҳати ба даст овардани ҷои дуюм боз ҳам кам шуд. худи шумо хеле хуб медонед ки дар ҷадвали рақобатҳо дар гурӯҳи А ҳоло дастаи ҷои дуюм равшан аст ва мебоист дар ҳамин давр мо классикои футболи тоҷикро бубинем бо иштироки Истиқлолу Равшан. дар марҳилаи сеюм ин бозӣ мебоист сурат гирад, аммо бо сабаби иштироки ҳар даста дар мусобиқаҳои осиёӣ ба таъхир рафтид ин рақобат ва ҳоло санаи дақиқи баргузории ин бозӣ муайян нашудааст. Офсайд буд. як бори дигар худи шумо ҳам метавонед бубинед дар ин ҳолат ки бозигари рақами 18 дастаи Файзкан дар ин ҳолат Бил Обама Арсен дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. Абдуғафоров дубро нигоҳ медорад. Пасию. хуб Муҳаммад Камол бо ҳамроҳи ҳамдастояш инҷо ин вазиятро бартараф кардан. каме нофаҳмӣ байни Муҳаммад Камол ва Аҳтам Холбоев буд. бибинед капитан ба Муҳаммад Камол ишора кард ки ӯ тайёр аст ин вазиятро бартараф кунад, аммо баъдан қариб буд боз як мушкилии иловагӣ барои дастаи Куктош ба вуҷуд ояд. ҳоло бозигарони дастаи Куктош кӯшиш мекунанд ки аз нав ҳуҷуми худро оғоз бахшанд. Муҳаммад Камол паси хато медиҳад ва ин ҳолатро ҳамон тавре ки мебинед акнун бозигарони дастаи Куктош бартараф карда истодаанд. акнун дӯстони гиромӣ дар бораи ин бозӣ бояд бигӯем ки саволи асосӣ ин аст ки кадоме аз ин дастаҳо ба силсила нокомиҳои худ дақиқтараш нуқта мегузорад. чун гуфтем ки Куктош дар се бозии охир пай дар ҳам бохт мекунад ва дастаи ҳарифи онҳо Файзканд дар 5 бозии охир чӣ будани ғалабаро намедонад. ҷо вайрон шудани қоидаи бозиро ноу шумо мушоҳида кардем. ирсоли то ба дохили ҷаримагоҳ, аммо бисёрам хуб дар ин ҳолат Абраҳам Одонкор ҳаракат кард ва тавонист ки партофти бозигари ҳарифро ба осонӣ ба даст орад. боз ҳам фишори бозигарони дастаи Файзкандро мебинем, аммо дар ин ҳолат хатои бозигари дастаи мазкур Анушервон Наврӯзов ба назар менасад. каме дер мекард ӯ ва хост бо анамин гуна ҷаҳиш тӯбро аз бозигари ҳариф бигирад, аммо худи шумо ҳам дидед ки ба пӯи бозигари ҳариф бархӯрду дар натиҷа каме осеб ҳам расонид ба ӯ. Муҳиддин Одилов, Анани Ҷулиус Кваси. ин бозигар дӯстони гиромӣ яке аз даъвогарон аст барои ба даст овардани ҷоизаи беҳтарин бозигари сол байни легионерҳо дар лигаи олӣ. яъне дар назар дорам Анани Ҷулиус Квасиро. дар маркази майдон ба таври олӣ бозӣ мекунад нимуҳофизатгари мазкур.
ва албатта дар баробари ӯ ҳамлагари даста Сундая Лонжисонг ва ҳамчунин дарвозабони дастаи равшан Евгений Гриценко аз зумраи нафароне ҳастанд ки имсол барои ба даст овардани ҷоизаи беҳтарин бозигари хориҷӣ дар Лигаи олии футболи кишвар дар қатори довталабон мебошанд. Абдуғафоров паси ӯ ба ҳамдастааш, аммо ин вазъият бартараф шуд ва довар ишора мекунад ки ҳамзамон бо ин бозигари дастаи Фаизкан дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф қоидаи бозиро вайрон кардааст бар муқобили Муҳаммад Камол. Як бори дигар метавонед бубинед, ана ҳамин лаҳза бале пои ҳарифро зер кард футболбози дастаи Фаизкан ва бо ҳамин рафти ҳуҷуми онҳоро довар боз дошт. Маҳмуд Пиров кӯшиш кард ин ҳолатро бартараф кунад, баъдан Ҷозеф Феумба ба ӯ кӯмак расонд. Франсуа Энеге як зарбаи бисёр ҳам хуб аз масофаи дур ва дарвозабон ҳамон тавре ки мебинед Абраҳам Одонкор ин ҳолатро бартараф карда истодааст. бисёр як зарбаи хубу ҳадафмандона ҷониби дарвозаи Куктош иҷро шуд ва дарвозабон дар ин ҳолат маҳорати бисёр хуби худро барои мо шумо нишон медиҳад. бо ту футболбозони дастаи Фаизкан ҳастанд. ҳоло ҳуҷуми навбатиро бо иштироки онҳо мебинем. мирсоли навбатӣ ту ва дарвозабон хело хуб аз мавқеи худ баромад ва илова бар ин бо баланд кардани садои худ ба дифоъгарони ишора намуд ки ӯ тайёр аст ин ҳолатро бартараф кунад ва ҳамдигарфаҳмӣ байни онҳо дида шуд. аммо зуд бубинед дар ин ҳолат ту ба ихтиёри футболбозони дастаи Фаизкан гузашт, лек онҳо ҳуҷуми худро ташкил карда натавонистанд. Азизбек Султонов пас ба канор. Сундая Лонжисонг тӯбро аз даст медиҳад дар ин ҳолат. агар бинандагони гиромӣ ба бозиҳои охири байни худи ин ду бошгоҳ назар андозем, пас месазад ёдовар шавам ки дар марҳилаи якуми чемпионат, яъне дар мавсими кунунӣ Фаизкан тавониста буд бар муқобили дастаи Куктош ғалаба кунад. ин дар даври сеюм буд. онҷо таъсири корти сурхи Собирҷон Холматов ҳам эҳсос мешуд, чун дар дақиқаи 37 ӯ аз майдон хориҷ гардид. баъдан Шавкати Отам ду дафъа гол зад аз сайти Фаизкан дар дақиқаи 44-у 49-ум ва баъдан Алишер Шукуров голи ягонаи дастаи Куктошро дар дақиқаи 79-ум ба самар расонд. ба ин тартиб бозӣ 2-1 ба фоидаи Фаизкан хотима ёфта буд. аммо чӣ тавре гуфтем, дар марҳилаи дуюми чемпионат дастаи Куктош тавонист интиқоми худро барои ҳамон бохт бигирад ва бо ҳисоби калони 4-0 Фаизканро шикаст дод. албатта ба мавқеи ки пас равон шуд, инҷо маълум буд ки бозигари дастаи Фаизкан дар ҳолати офсайд аст ва аз ин рӯ дигар ӯ ба самти тӯб ҳам надавид, чун хеле хуб дарк мекард ки ин бефоида аст барои ӯ. хатои навбатии бозигарони Куктош ҳангоми ба ҳамла гузаштан, худи шумо ҳам дидед ки ин қоида вайронкунӣ боиси манъ шудани ҳуҷуми навбатии онҳо мешавад. Ҷулиус Кваси ирсоли тӯб ба
хатти ҳамла буд ба самти ҳаракатҳои Азизбек Султонов. аммо худи шумо дидед ки пеширои ӯро дифоъгарони ҳариф гирифтанд. Франсуа Неге хеле хуб талош мекунад, тӯбро дар ихтиёри ҳамдастояш нигоҳ медорад. акнун онҳо тавассути канори рост мехоҳанд ба ҳуҷум гузаранд, аммо ин кӯшишҳо натиҷа намедиҳад ва партофтан ба самти чап читавро мебинед зуд бартараф карда шуд аз сӯи Худоидод Узоқов. дар бозёфти тӯб бозигарони дастаи Файзканд фаъоланд. доварчӣ ишора мекунад. хуб интизори он буд ки тӯбро кадоме аз ҷонибҳо ба даст меоранд, зеро агар ҳуҷум аз сӯи Муҳсин Абдуғаффоров боз ҳам густариш бахшида мешуд, пас Рустам Нурматов довари марказ садоиштаи худро баланд намекард. хуб дӯстони гиромӣ, лаҳзае ки мо шумо дидем чунин ба назар расид ки дар майдон бо рақами 77 Аваз Қамчинов бозӣ карда истодааст. ҳарчанд дар суратҷаласаи рақобати мазкур Анушервон Наврӯзов навишта шудааст. хуб ба ҳар ҳол шояд бозам дар наворҳои ҳаҷман калон агар барои мо шумо чеҳраи ин футболбозро нишон диҳанд дақиқтар хоҳем дид. аммо тибқи суратҷаласаи рақобати мазкур айни замон ҳамин гуна аст. Аваз Қамчинов дар курсии бозигарони эҳтиётӣ ва Анушервон Наврӯзов дар майдон аст. зарбаи бисёр ҳам хатарнок. дар ин ҳолат дарвозабон тӯбро аз дасташ раҳо мекунад, аммо баъдан Абраҳам Одонкор зуд ин иштибоҳи худро бартараф кард ва иҷоза надод ки ҳариф зарбаи дуюмро иҷро намояд. аз ҳад зиёд тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ медорад дар ин лаҳзаҳо бозигари рақами 10 Собирҷон Холматов ва дар натиҷа шумо ҳам дидед ки ин фурсат аз даст рафт. партофти навбатии тӯб ва бо ҳамин ҷо акнун тӯб аз майдон ба пуррагӣ берун шуда истодааст. хуб вазъияти стандартии қаблиро ки зарба мустақиман ҷониби дарвоза иҷро шуд, шояд такроран барои мо шумо баъдан нишон диҳам. нофаҳмӣ андаке байни бозигарони дастаи Файзканд ва илова бар ин лағжидани пои яке аз бозигарон ҳоло сабабгори он мешавад то ин ҳуҷум давом дода нашавад. Ҷулиус Кваси паси ӯ ба ҳамдастааш идомаи ҳамларо мебинем. шонси бисёр ҳам хуб аст. Сундай Алонжисонг зарба ва гол. ҳисоб 2-0 шуда истодааст. дӯстони гиромӣ, дар дақиқаи 22-уми рақобат ва ҳамон тавре ки мо шумо мебинем, Сундай Алонжисонг тақрибан баъд аз 20 дақиқаи голи аввали худ, дақиқаташ баъд аз 19 дақиқа тавонист голи дуюмро ҳам ба ҳадаф расонад ва ба ин тартиб дубл мекунад ҳамлагари мазкур. хело ва хело натиҷаи хуберо ҳамин лаҳзаҳо нишон дода истоданд бозигарони дастаи Куктош. Он қадар бубинед аз нигоҳи бозӣ ва ташкил кардани ҳуҷумҳо онҳо фаъол набуданд. офсайд нест барои Сундай Алонжисонг. воқеан мавқеъро бисёр дуруст интихоб кард ва дар ин лаҳзаҳо паси додаи ҳамдастааш Худоидод Узоқовро ҳам ишора карданамон мумкин аст ки чӣ гуна пас дақиқ иҷро шуд ва Сундай Алонжисонг ҳам тавонист дарвозабонро дар ғафлат гузорад. ва мо шумо дида истодем ки Иброҳим Исмоилов аллакай гумон кард ки ба канори чап зарба иҷро мешавад, аммо канори рости худро ӯ дар ҳамон лаҳза холӣ монда буд ва зарбаи задаи Сундай Алонжисонг боис бар он гардид то ҳисоб 2-0 шавад. Куктош метавонем бигӯем ки ду ҳуҷуми хатарнок ташкил кард ва дар ҳар дуаш муваффақ шуд ва ба задани гол даст ёфт. Сундай Алонжисонг дӯстони гиромӣ ба ин тартиб дубл мекунад. ин футболбоз ки аз кишвари Нигерия аст. қаблан таҷрибаи бозӣ дар чемпионати Ӯзбекистонро дорад, махсусан дар пролигаи ин кишвар ки метавонем бигӯем мисли лигаи якуми мо аст. яъне барои баромадан ба суперлига дастаҳо онҷо талош мекунанд. як муддат дар ҳайати дастаҳои Ғиҷдувон ва Бухоро бозӣ карда буд.
ва ин мавсим моло яке аз беҳтарин нишонзанҳо дар ҳайати дастаи Куктош мебошад. Умуман дар Лигаи олии футболи кишвар ҳам натиҷааш бад нест, дӯстони гиромӣ. хуб то ҳамин рақобат дар ҳисоби ин футбол боз 5 гол сабт шудааст. зарбаи кунҷи бо иштироки футболбозони дастаи Файзканд. партофти тӯбро мебинем. хуб ин ҳолат бартараф шуд. Анани Ҷулиус Кваси. Куктош яке аз он дастаҳое аст ки дар ташкил кардани аксулҳуҷумҳо хело ва хело маҳорати баланд дорад. яъне бо суръати баланд онҳо метавонанд аксулҳамлаҳои худро ташкил намоянд ва дар ин ҷиҳат таҷрибаи ғанӣ ҳам доранд шогирдони Аҳлиддин Турдиев. хеле тӯбравои хуб аз сӯи бозигарони дастаи Куктош. Шаҳзод Давлатов, пасиу ба канори чап Собирҷон Холматов. хеле ҳаракатҳои зебою тӯбро нигоҳ медорад ва мубориза идома ёфта истодааст. инҷо бозӣ манъ нашудааст дӯстони гиромӣ. Сундай Лонжисонг ҳам талошҳояш натиҷа надод. хуб дарвозабон дар ин ҳолат бубинед ба чӣ гуна иштибоҳ роҳ дода истодааст ва ин боиси голи сеюми бозигарони дастаи Куктош мешавад. зери фишор қарор гирифт дар ин лаҳзаҳо Иброҳим Исмоилов ва дар натиҷа ба хатои бисёр дағале роҳ дод. Азизбек Султонов бошад ба задани гол муваффақ мешавад. Азизбек Султонов ин мавсим яке аз нишонзанҳои беҳтарин аст ва ҳоло ӯ 8 гол дошт. инак голи нуҳуми ӯ ба ин тартиб сабт карда мешавад. бубинед чӣ гуна пои худро гузошт ба самти зарбаи Иброҳим Исмоилов ва тӯб ҷониби дарвоза рафту баъдан ба дарвоза ворид шуд. гол албатта ба номи Азизбек Султонов навишта мешавад дар ин лаҳзаҳо. хуб ибтидои дақиқаи 27-уми рақобат ҳамин гуна иштибоҳи дағал боис бар он мешавад ки ҳисоб 3-0 шавад ва аллакай бубинед бо чунин ҳисоби калон Файзканд дар миёнаи қисми якуми бозӣ аз Куктош дар бозии хонагии худ қафо монда истодааст ки ин албатта бисёр ва бисёр нигарон кунанда аст. фикр дорам дар идома ҳарчанд беш аз 1 соати вақти бозӣ ҳатто бо дар назар дошт дақиқаҳои иловагӣ метавонем бигӯем шояд 70 дақиқа вақт дар ихтиёри Файзканд ҳаст, аммо умеде баҳри наҷот ёфтан ва ислоҳи ин вазъ шояд хело ва хело кам боқӣ монда бошад барои худи бозигарон, истоди мураббиён ва ҳамчунин албатта мухлисони даста. Анани Ҷулиус Кваси каме берун аз қоида инҷо ҳаракат кард ва бубинед нисбати Муҳсин Абдуғаффоров қоидаи бозиро ӯ вайрон намуд. вазъияти стандартӣ Абдуғаффоров партофти тӯб аз сӯи ӯ беҳтарин имконият ва голи ҷавобии Файзкандро мебинем, аммо он бекор мешавад. чаро? зеро офсайд будааст ба андешаи довари канорӣ. як бор дигар хоҳем дид дӯстони азиз, ҳамин ҳолатро бисёр вазъияти мушкил аст барои муайян кардан, аммо ба ҳар ҳол чунин ба назар мерасад ки Зуфарҷон Акбаралиев дифоъгари марказии дастаи Файзканд ки аз кишвари Ӯзбекистон аст андаке пештар қарор дошт назар ба бозигарони дастаи Куктош дар ҳамон лаҳза. лек бори дигар мегӯям ки муайян кардан хело ва хело мушкил аст аз ҳамон саҳнаи такрорие ки барои мову шумо пешниҳод карданд. Файзканд алорағми он ҳама мушкилиҳое ки давоми 2 мавсими охир дар ин бошгоҳ мушоҳида мешавад, дар Лигаи олӣ хело ва хело ҳунарнамои хуб нишон дода истодааст ва мавсими дуюм аст ки
рохати худро нигоҳ медорад ва илова бар ин гӯем дар ибтидои мавсим махсусан бо натиҷаҳои худ бисёриҳоро дар ҳайрат мегузорад ва ҳатто як муддат садрнишини ҷадвали лигаи олӣ ҳам буд. бояд гуфта гузарам ки кори мураббиён дар ин бошгоҳ дар давоми солҳои охир ки ҳунарнамои дастаи мазкурро мо дар лигаи олӣ мушоҳида мекунем хело ва хело қобили ситоиш аст. бояд гуфта гузарам ки аз соли 2020 дастаи Файзканд ба қатори дастаҳои иштирокчии лигаи олӣ ворид шуд ва аз ҳамон давра натиҷаҳои бисёр хуб нишон дода истодааст ва бибинед сол ба сол дар лигаи олӣ боқӣ мемонад ин бошгоҳ. ҳарчанд дар охири мавсим омадан аммо мушкилиҳо боз ҳам таъсири калони худро мерасонанд. пеш аз ҳама аз нигоҳи молиявӣ худи шумо медонед ки ин даста чӣ гуна камбудиҳо дорад ва ин нуктаро ҳам ман мехостам гуфта гузарам ки таҳти роҳбарии се мураббӣ Тоир Муъминов, Али Назарзода аз кишвари Эрон ва ҳамчунин мавсими ҷорӣ таҳти роҳбарии Ҷалолиддин Маҷидов ки худ давоми солиёни зиёд дар ин бошгоҳ ба ҳайси ёвари сармураббӣ буд натиҷаҳои бисёр хуберо Файзканд нишон медиҳад ва махсусан ҳамин мавсим ҳам ки бо вуҷуди камбудиҳои бузурги молиявӣ ин даста тавонист як муддат гуфтем садрнишини лигаи олӣ шавад ва баъдан онҳо рохати худро ба панҷгонаи аввал ба даст оварданд. Сундай Лонжи Сонг барои оне ки дар ҳамон лаҳза каме беэҳтиётӣ кард ва бо оринҷи худ ба ҳариф зарба зад корти зард мегирад. он қадар зарбаи қавӣ набуд, аммо Рустам Нурматов довари марказ ки хеле наздик буд ин ҳолатро дуруст мушоҳида кард. ва метавонем бигӯем ки Файзканд соли панҷум ҳам дар лигаи олӣ ба ин тартиб мунтазам ҳунарнамоии худро давом хоҳад дод, зеро ин дастаро хавфи афтиш ба лигаи якум таҳдид намекунад бо дар назар дошти натиҷаҳое ки даста дорад. аммо агар боз ҳам дастгирии молиявӣ шояд каме дигар беҳтар шавад, Файзканд боз метавонад дар поёни мавсим ҳам натиҷаҳои хуберо ба қайд гирад. Зарба аз вазъияти стандартӣ читавро мебинед баланду ноаниқ аст дар ин лаҳза. қаблан аз вазъияти стандартӣ ҳамсон ба ин зарбароз сӯи дарвоза сурат гирифта буд, лекин дафъа Муҳсин Абдуғаффоров зарбаро бисёр баланду ноаниқ иҷро кард. ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Кӯкторшро мебинем. Азизбек Султонов ва зарбаи ӯ, аммо тӯб аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. хуб, аз 4 мавсиме ки Файзканд дар лигаи олӣ сипарӣ карда истодааст, мавсимҳои 2020 ва 2022 андаке мушкил буд, чун онҳо дар қисми поёни ҷадвали мусобиқа саранҷом мавқеъ гирифтанд, аммо ба ҳар ҳол ба лигаи якум наафтиданд. дар миёни коршиносон ва мухлисони футболи меҳан ин гуна пешниҳодҳо ҳам буд ки бигзор ду дастае ки аз ноҳияи Восе ҳунарнамоӣ мекунанд, яке Ҳулбук дар лигаи якум ва Файзканд дар лигаи олӣ ба ҳам муттаҳид карда шавад буҷаи ягона ва ҳамаи маблағҳое ки албатта муайян шудааст ба пуррагӣ ба як даста равона шавад. шояд бигзор номи Ҳулбук писандидатар ва маҳбубтар бошад байни мухлисону тарафдорони ин бошгоҳ ва умуман сокинони ноҳияи Восеи Бостонӣ, чун Ҳулбук яке аз мавзеъҳои воқеан таърихӣ ва нодири меъморӣ аз асрҳои миёна боқӣ монда барои кишвари азизи мо ба ҳисоб меравад ки маркази хутал буд дар асрҳои 9 ва 11 ва шояд бо ҳамин ном ҳам ҳунарнамоӣ кунад дастаи Файзканд ман фикр дорам хело ва хело қобили қабул хоҳад буд ва ман аз нигоҳи молиявӣ муҳимтар ин аст ки мушкилиҳо пайдо нашавад. Корти зард ба Зуфарҷон Акбаралиев барои қоида вайронкуние ки чанд лаҳза пештар аз ин аз ҷониби ӯ содир шуда буд. як бор дигар метавонед бубинед ин ҳолатро ба пӯи бозигари ҳариф бархӯрд, дар натиҷа каме осеб расонид ба футболбози дастаи Кӯктош.
талошҳои навбатии бозигарони дастаи Куктошро дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф дидем, аммо бенатиҷа. муҳаммад Камол месозад ёдовар шавам, ки Муҳаммад Камол ҳам мавсими ҷорӣ хело ва хело ҳунарнамоии хуб нишон дод ва чанд маротиба ҳатто ӯро беҳтарин бозигари рақобатҳо ҳам эътироф карданд. дар хатти дифои марказ ҳунарнамоии бисёр шоистаи ӯ дида шуд. умуман дастаҳои Файзканд ва Куктош баъзе монандӣ ҳам ба ҳам доштанд ва бояд гуфта гузарам, ки дар миёнаи мавсим барои мисол Файзканд силсила бозиҳои бебохт дошт, иборат аз 6 бозӣ, ки дар 4 он ғалаба кард, дар 2 мусовӣ ва ҳамин мавқеи дастаи мазкурро дар ҷадвал хело ва хело беҳтар намуд. хуб, дастаи Куктош бошад силсила бозиҳои муваффақаш аз ин дида тӯлонитар ва аз ин дида самарабахш буд. дар 8 бозӣ дар лигаи олӣ онҳо пайдар ҳам дучори бохт нашуданд аз 18 май то ба 9 август ва дар ин байн танҳо ва танҳо як мусовӣ буд бо Истиқлол, он ҳам дар хонаи худ, ва дар дигар бозиҳо Куктош ғалаба кард, аз ҷумла 2 бор бар клуби марказии варзиши Артиш, бар Хатлон, бар Регар, бар Хуҷанд, дар баробари Регар 2 дафъа пирӯзӣ ба даст оварданд ва ин комёбиҳо асоси ба зинаи дуюм баромадани дастаи Куктош ҳам шуд. худи шумо хеле хуб медонед, ки ин мавсим як муддат Куктош ба ҷои дуюм ҳам баромад. ҳуҷумро давом додан мумкин аст. боз як имконияти дигари бисёр ҳам хуб, Сундая Лонжисонг ва дар иҷрои зарбаи охир хато мекунад. аммо ҳаракатҳои инфиродии ӯ бисёр ва бисёр ҷолиб буд дар ҳамин лаҳзаҳо. инчунин бибинед ҳамдастояш ҳам чун дарк карданд, ки эҳтимол дар ҳолати офсайд ҳастанд, дахолат накарданд ба ҳаракатҳои Сундая Лонжисонг. муҳсин Абдуғафоров ба танҳои тӯбро то ба наздикии ҷаримагоҳи ҳариф меорад. инҷо имкони давом додани ҳамла барои футболбозони дастаи Файзканд пайдо шуда истодааст ва ҳоло даъвои онҳо бар сари он аст, ки эҳтимол тӯб ба дасти бозигари ҳариф расида буд, махсусан Мустафо Маликшоев. инҷо ба ҳамин чиз ишора мекунад, лек мо шумо мебинем чунин ҳолат дида намешавад ва ё ин ки довар ин гуна вазъиятро надид дар ҷаримагоҳи ҳариф, яхтараш дар ҷаримагоҳи дастаи Куктош албатта. Абдуғафоров ирсоли тӯба сӯю ин дафъа офсайд нест ва ё ҳаст, будааст ин маротиб ҳам офсайд. бибинед қаблан ҳамин гуна ирсоли тӯба дохили ҷаримагоҳ ва зарбаи садаи Зуфарҷон Акбаралиев боис бар он шуд, ки гол ба қайд гирифта шавад. ин дафъа ҳам офсайд ҳаст. бале бале, дар саҳнаи такрорӣ хело ва хело хуб дида мешавад, аммо Зуфарҷон Акбаралиев зарбаро бисёр ҳам хуб иҷро кард. дарвозабон ҳам дар навбати худ Абраҳам Одонкор кунҷи наздики дарвозаашро дифоъ карда тавонист. бинандагони гиромӣ, бояд гуфта гузарам, ки дастаи Файзканд ки охирин бозиашро қабл аз ин рақобат рӯзи 24 сентябр бар муқобили дастаи Равшани Кулоб доир карда буд ва онҷо 4 бар 2 шикаст хӯрд.
дар ҳайати худ ду тағйирот амалӣ кардааст. Инҷо Мустафо Маликшоев бисёр имконияти хуб дошт, аммо дар қабули тӯб ва баъдан иҷрои зарба комёб нашуд, чун ба таври зарурӣ техникааш сайқал наёфтааст. Дар ин гуна лаҳзаҳо дучори мушкилӣ мешавад футболбоз ва имкони зарбазаниро аз даст медиҳад. хуб, бозигароне ки иваз шуданд ба фарқ аз ҳайати аввалияе ки дар ҳамон рақобат буд, инҷо офсайд аст барои Сундай Лонждисонг. Инҳо Ҳамзаҷон Аҳтамов нимуҳофизатгар ки бо рақами 7 бозӣ мекунад ва Аваз Қамчинов бозигари рақами 13 ба ҳисоб мераванд. Аз рӯи маълумотҳои суратҷалсаи ин рақобат ҳардуи онҳо имрӯз дар курсии бозигарони эҳтиётӣ ҳастанд ва ба ҷойшон аз курсии бозигарони навбатпой ба майдон Мустафо Маликшоев рақами 8 ва рақами 77 Анушервон Наврӯзов ба майдон баромаданд. яъне ду тағйирот ба фарқ аз бозии охирин дар ҳайати дастаи Файзкан дида мешавад. ҳамчунин дар ҳайати дастаи Куктош ҳам як дигаргунӣ ҳаст ба фарқ аз бозии қаблӣ. ин пеш аз ҳама дар майдон набудани Худойдод дактараш пеш аз ҳама дар майдон будани Худойдод Узоқов аст. имрӯз дар ҳайати асосӣ ӯ ҷо гирифт. фурсати навбатӣ барои бозигарони дастаи Файзканд ва имконияти бисёр ҳам хуб аз даст меравад. бубинед, аз масофаи бисёр наздик дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф истода зарба мезанад, аммо зарба хато рафта истодааст. як бор дигар таваҷҷӯҳ мекунем. хуб, гап дар сари ин аст ки дӯстони гиромӣ, дар ҳамин бозӣ дар ҳайати асосӣ Фаррух Каримов ба фарқ аз рақобати гузашта зидди Эсхата вориди майдон нашуд. Худойдод Узоқов бошад дар майдон аст. қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва довар чӣ ишора мекунад? қоида вайронкунӣ буд, аммо берун аз ҷаримагоҳ. ҳарчанд баъдан футболбоз худи шумо ҳам дидед ки ҳаракати худро давом доду танҳо дар дохили ҷаримагоҳ афтид. бале, инҷо мушоҳида мешавад анамон ҳаракати бо даст иҷро кардаи Анани Ҷулиус Кваси хост айёрона қоидаи бозиро тавре вайрон кунад ки довар набинад, аммо на, довар ин ҳолатро хело хуб мушоҳида кард. ба ҳар ҳол вазъияти стандартӣ бисёр хатарнок аст. қаблан мо шумо дида будем ки чӣ гуна зарбаҳоро иҷро карда метавонанд футболбозони Файзканд аз вазъиятҳои стандартӣ ва ин маротиб ҳам шоҳид мешавем ки иҷрои зарба чӣ гуна сурат мегирад. баъд аз тайёрии тӯлонӣ зарба иҷро шуд ва худи шумо ҳам дидед ки зарба албатта рост буд, аз паҳлӯи девори дифоӣ гузашта ҷониб дарвоза рафт. аммо чӣ тавре мо шумо мебинем дарвозабон Абраҳам Одонкор аз зудаи бартараф кардани ин ҳолат баромад. хуб, дӯстони гиромӣ, бояд гуфта гузарам ки дар рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар айни замон миёни нишонзанҳои беҳтарин ду футболбози Истиқлол пешсаф ҳастанд. Алишер Ҷалилов ва Манучер Ҷалилов ҳарду ҳам 9 голӣ доранд. хуб, Азизбек Султонов аз ҳайати Куктош, Эҳсони Паншанбе аз Истиқлол, Бахтиёр Зарипов аз Эсхата 8 голӣ, Шавкати Отам ки қаблан дар Файзканд бозӣ мекард, акнун дар ҳайати дастаи Артиш 7 гол дорад. ва имрӯз албатта ба Азизбек Султонов шонси бисёр хуб аст то шумораи голҳояшро зиёдтар кунад. аллакай 1 гол зад ва дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин бо Алишер ва Манучер Ҷалиловҳо аз Истиқлол баробар шуд. ту ба даст мерасад, бале, ва рафти бозӣ ба ҳамин тартиб манъ карда шуд.
خب شماره گل‌های زده نشانزن‌ها در موسم کنونی به هر حال کمتر است، اما باید گفته گذارم که منوچهر جلیلوف با سبب بیمار شدنش در قسم زیادی از بازی‌ها اشتراک نکرده ایستاده است و اگر او شاید در میدان میبود امکان می‌داشت واسه آمار خود را بهتر کند و بار دیگر سزاوار جایزه بهترین نشانزنی لیگ عالی شود. محسن عبدالغفارов خیلی خوب گزارشی و بعدن ارسال توپ اما به نتیجه و بازم در بازیافتی توپ فوتبالبازان فایزکند فاولند میخواهند دیگر بار توسط کناری راست هجوم رو تشکیل کنند. بیاید ببینیم. خب توپ باشد در همین لحظه از میدان بیرون کرده شد. جولیوس کلاسی партофти тӯб аз сӯю ба канори чап ҷо имконияти навбатӣ барои Сундая Лонжисонг на накнун хост пас яд аммо Маҳмуд Пиров пеширои ӯро гирифт. босам Лонжисонг бисёр хуб фикр карда буд, мехост партофти тӯбро ба анани Ҷулиус Кваси анҷом диҳад аммо муваффақ нашуд. мавҷи навбати ҳуҷуми бозигарони дастаи Куктош бубинед имконияти навбатиро меҳмонон пайдо мекунанд ва шонси бисёр ҳам хуб аст, аммо ин дафъа садгузории Зуфарҷон Акбаралиев боис бар он шуд то ин ҳолат бартараф шавад. танҳо 1 дақиқа вақт илова мешавад ба қисми якум. дар ин лаҳза бозигарони дастаи Файзканд ҳоло ҳуҷуме ташкил карданд. биёед бубинем ки оё муваффақ мешаванд ё на. зарба иҷро мешавад. хело ва хело баланд аст ин зарба. хуб дастаи Файзканд ҳуҷумҳои хуб ташкил кард дар нимаи якум. дӯстони гиромӣ бояд инро эътироф кунем, аммо зарбаи охир ва натиҷаи ниҳоӣ дида нашуд. дар бештаре аз мавридҳо зарбаи охирин иҷро мекардаи онҳо хело баланд буд. дар баъзе аз ҳолатҳои дигар бошад дарвозабон Абраҳам Одонкор онҳоро баргардонд. хуб бо ҳамин дақиқаи якум илова шуда, яъне 1 дақиқае ки илова шуда буд хотима меёбад ва қисми якумин бозӣ бо иштироки ин дастаҳо ҷамъбаст шуд. ҳисоб 0-3 ба фоидаи дастаи Куктош. андаке танаффус мекунем ва баъдан бармегардем. дӯстони азизу арҷманд, мо бармегардем барои инъикоси қисми дуюми рақобат бо иштироки дастаҳои Файзканди ноҳияи Восе ва ҳамчунин Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ ва ёдовар мешавам ки ин бозӣ дар доираи рақобатҳои марҳилаи сеюми Лигаи олии футболи кишвар бо иштироки дастаҳои гурӯҳи А сурат гирифта истодааст ва дар воқеъ бояд гуфта гузарем ки дар нимаи якум дастаи Куктош ки имкониятҳои худро бисёр ҳам хуб истифода бурд тавонист 3-0 пешсаф шавад. умуман агар ҷараёни бозиро ба эътибор бигирем, пас дар рафти рақобат пеш аз ҳама метавонем инро ишора кунем ки дар ибтидои бозӣ дар дақиқаи сеюм Сундая Лонжисонг гол зад, баъдан дар дақиқаи 22 ӯ дубл кард ва дар дақиқаи 27 Азизбек Султонов баъд аз иштибоҳи дарвозабони ҳариф Иброҳим Исмоилов тӯбро ба дарвоза равон намуд. дар натиҷа ҳисоб 3-0 шуд. Файзканд ҳам натиҷаҳои гӯем баъд надошт пеш аз ҳама дар якарбаҳо ва муборизаҳое ки дида шуд, ташкили ҳуҷумҳои хуб, аммо нуқтаи ниҳоӣ дида нашуд ва дар баъзе аз ҳолатҳои дигар дарвозабони ҳариф Абраҳам Одонкор ҳуҷумҳои бозигарони дастаи Файзкандро бартараф намуд. инак дӯстони азизу арҷманд, биёед дар оғози қисми дуюми бозӣ боз ҳам ба ҳайъатҳои ҳар даста таваҷҷӯҳ кунем ва шурӯъ мекунем шиносоии бозигаронро аз ҳайати дастаи Файзканд, чун онҳо мизбон ҳастанд. дар хайти дарвоза Иброҳим Исмоилов бозӣ мекунад. бозигароне ки дар майдон ҳастанд Зуфарҷон Акбаралиев бо ҳамроҳи Маҳмуд Пиров дифоъгарони марказӣ мебошанд, Ҷозеф Феумба ва Бил Обама Арсен дифоъгарони канорӣ. дар хати ним муҳофиза Мустафо Маликшоев, Анушервон Наврӯзов, Ҷамшед Муродов ва Артур Богнон қарор доранд. ҳамлагарон Муҳсин Абдуғафоров ва Франсуа Энеге мебошанд. сармураббии даста Ҷалолиддин Маҷидов аст. ҳайати дастаи Куктош бошад ба таври зайл
اینجا هجومی دسته مذکور رو حالا ممکن بود ببینیم، اما این وضعیت برطرف شد. ابراهام اودونکور در خط دروازه است. فوتبالبازانی که در میدان هستند اینها سلیمان صابیرов، شاهزاد давлатов، محمد کمال و احتم خولبویف. اونها دفاعگران میباشند. احتم خولبویف با همراهی محمد کمال در خط دفاعی مرکز و سلیمان صابیرов با همراهی شاهزاد давлатов در ду канори хати дифоъ ҳастанд. Азизбек Султонов паси ба Сундай Лонжисонг. идомаи ҳуҷумро хоҳем дид. лек паси Сундай Лонжисонг то ба Азизбек Султонов намеравад. дар голи якум маъз ҳамдигар фаҳмем бисёр хуби ин ду футболбоз таъсири худро гузошт. Азизбек Султонов пас дод ва Сундай Лонжисонг бошад гол зада буд. غیر از آنها در میدان نیم محافظتگران بینندگان گرامی محیدین عادلов، صابرجان خولماتов، خدایداد اوزاقов و انانی جولیوس کلاسی هستند. حملهگران دو نفر سوندای لونژیسونگ با همراهی عزیزبek سولتونов. سرمربی دسته اهلیدین توردیف میباشد. با فرق از بازی گذشته که از اسخط کوکتوش سه بار شکست خورده بود، امروز یک تغییرات است. فاروق کریمов در هیئت اساسی نیست، به جای او خدایداد اوزاقов با میدان برآمد و در هیئت دسته فایزکند با فرق از بازی اخیر که از روشن 4 بر 2 مغلوب شده بودند، در آخر ماه سپتامبر دو تغییرات است. مصطفی ملکشویف با همراهی انوشیروان نوروزов در هیئت اساسی هستند و آنها حمزه جان احتمов و عوض قمچینов را به این ترتیب عوض کردند. خوب، یک نکته دیگر رو هم من میخواستم گفته گذارم. یک فوتبالبازی دسته کوکتوش به هیئت تیم ملی کشور برای اشتراک در جام مردکا با کشوری مالایزیا رفته است. алишер шукуров، ним محافظتگری مرکزی که خیلی و خیلی بازی‌های خوب نشان میدهد و اکنون آهسته آهسته او را ابتدا به هیئت تیم ملی المپیک کشور جلب کردند و اینک به هیئت دسته منتخبی اساسی. خب از این دو تنها یک فوتبالباز از هیئت دسته کوکتوش به تیم ملی کشور جلب شدنش را اینجا اشاره کردنمان لازم است. خب دوستان گرامی، گفتن نماند که تیم ملی کشور با سبب اونایی که دسته فلسطین با در نظر داشتی وضعیت مرکبی که در خاور میانه است در مسابقه اشتراک کردن نتوانست، مستقیما به فینال برآمد. میبایست ما در دور نیم نهایی با تیم ملی فلسطین روبرو شویم و اکنون روزی 17 اکتبر شاگردان پتر شگرد در رقابت فینالی با مالایزیا اندر میدان رقابت میشن برای دریافت 62مین جام مردکا. تلاش‌های نوبتی فوتبالبازان دسته فایزکند. خب داور اشاره میکنند که قاعده بازی ویران شد. بله، خب باز هم همون سخنه که من بالاتر اشاره کردم، چون به نظر میرسد که شاید در صورت جلسه رسمی رقابتی مذکور اندک اشتباه هم رفته. مخلصان اونقدر زیاد نیستند در میدان. البته فایزکند اگر بازی رو در خانه خود دایر کند، در نظر دارم در ناحیه واسه، پس حتما شماره زیادی مخلصان برای تماشای بازی این دسته میآیند، اما 200-250 کیلومتر دورتر از ناحیه خود برپا کردن بازی ها امکان نمیدهد تا مخلصان این دسته از نزدیک تیم رو هواداری و مخلصی نمایند. وضعیت استانداردی نوبتی و باز هم ضربه بسیار خطرناک است. ببینید چگونه ضربه‌های جریمه‌ای رو بازیگران دسته فایزکند خوب اجرا میکنند. در قسم یکم اما این چیز را دیده بودیم، در نیمه دوم هم مشاهده میشود و اینجا دروازه‌بان به توپ رسید و فکرم یک بار دیگر میبینیم. بله بله، محض از همین سبب حالا ضربه کنجی تعیین میشود به فایده دسته فایزکند. ارسال نوبتی توپ، فرصت پیدا شده ایستاده است یا نه؟ امکانیت بود اما ضربه راست جانب دروازه نرفت و با همین اوت می شود. خولماتov عکس الهجوم نوبتی دستایش را آغاز می‌بخشد، اما ببینید در این لحظه ها به ارتور بوگنون میسر شد تا پیشروی
ҳамлаи ҳарифро бигирад. Акнун Файзкан фаулона ҳуҷумро ташкил мекунад, аммо доварон боз ҳам вуҷуд доштани офсайдро ба эътибор гирифта истоданд. хуб дӯстони гиромӣ, агар аҳамият дода бошед, дар қисми якуми бозӣ ҳам имкониятҳои дастаи Файзкан кам набуданд, аммо дар баъзе аз ҳолатҳо зуд дар офсайд қарор гирифтани бозигарони ин даста боиси бар он мешуд то ҳуҷумҳо манъ карда шавад. Азизбек Султонов, Сундай Алонжисонг, қоидаи бозӣ вайрон шуд. Бале, дар ин лаҳза акнун мо шумо мебинем ки бозигари рақами 7 дастаи Кӯктош Муҳиддин Одилов дар баробари Муҳсин Абдуғаффоров қоидаи бозиро вайрон мекунад. партофти навбатии тӯб, ин вазъият бартараф шуд ва акнун дар ин ҳолат вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи бозигарони дастаи мизбон ба назар мерасад. дӯстони гиромӣ, ногуфта намонад ки он рақобатҳое ки тими миллии кишварамон дар рӯзҳои таъиншудаи фифа дар моҳи октябр баргузор мекунанд, ин охирин омодагиҳои мо барои бозиҳои дар пеш истодаи ҷоми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳонии футбол дар соли 2026 аст. ва баъд аз ин дар моҳи ноябр то ба моҳи июн моро танҳо ва танҳо бозиҳои расмӣ интизоранд. Яъне бо иштироки тими миллии кишварамон дар моҳи ноябр 2 бозии расмӣ, махсусан бозии якум бо дастаи Урдун ки ҳарифи асосии мо барои баромадан ба марҳилаи баъди эътироф мешавад, зеро Арабистони Саудӣ мо шумо хоҳем ё нахоҳем дар гурӯҳамон астан дастаи пурқувват аст. ва маъсан ҳамин бозие ки рӯзи 16 ноябр сурат мегирад аз бисёр ҷиҳат муайянкунанда хоҳад буд барои идомаи роҳи тими миллии кишвар дар марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳонӣ. ҳамчунин мехостам ин нуктаро ҳам гуфта гузарам ки баъдан то моҳи март дигар бозиҳо бо иштироки тимҳои миллӣ сурат намегирад. ман дар назар дорам дар доираи рақобатҳои марҳилаи интихобиро. хуб бозиҳои баъдии мо моҳи март ва ҳамчунин моҳи июн барпо мешаванд. дар умум 6 бозӣ, 3 бозӣ дар хона, 3 бозӣ дар сафар ва аз натиҷаи он беҳтарин аз ҳар гурӯҳ ба марҳилаи севими рақобатҳо мебаранд. марҳилаи навбатии рақобатҳои интихобӣ ба ҷоми ҷаҳонӣ дар Осиё боз ҳам мушкил ва бисёр печида ҳастанд. аз 4 марҳила дар умум иборат ҳастанд рақобатҳои интихобӣ. Ҷулиус Кваси хело хуб партофти ӯ ва инҷо офсайд аст. як бори дигар метавонед бубинед норозигии Ҷулиус Кваси инҷо албатта дида шуд. хуб дар мавриди тими миллии кишвар танҳо як нуктаи дигарро мехостам гуфта гузарам ки дар моҳи январ дастаи мунтахаби мо бори аввал дар таърихи худ ки ҳуқуқи иштирок дар рақобатҳои марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиёро ба даст овард. дар ҷоми Осиё 2023 дар кишвари Қатар ҳунарнамоӣ мекунад.
фурсати бисёр ҳам хуб ва бибинед дар ин ҳолат ҳарчанд ибтидо тӯбро аз дасташ раҳо кард Абраҳам Одонкор, аммо баъдан боз ҳам тавонист ин вазъиятро бартараф кунад. Билобама Арсен аз канори чап хело ва хело гузаришҳои хуб дорад. ман метавонам бигӯям ки ба ин футболбоз як қатор аз дастаҳои дигари Лигаи Олии футболи кишвар таваҷҷӯҳ дорам ва мумкин аст мавсими оянда дар ҳайати ягон бошгоҳи дигар дар Лигаи Олии ҳунарнамоии ӯро бубинем. зеро хело ва хело хуб ба ҳуҷумҳо пайваст мешавад. Инҷо имконияти бисёр хуб барои футболбозони дастаи Файзкан ва шонси беҳтаринро аз даст медиҳад Франсуа Энеге. ин чӣ имконияте буд ки ӯ аз даст дод ва акнун бубинед пушаймон аст, аммо чӣ суде аз оне ки сари худро ба замин мегузорад. беҳтараш дар ин ҳолат вазъиятро истифода мебурду гол мезад. Муҳаммад Камол наҷот дод Куктошро аз сар додани гол дар ин лаҳза. бори дигар таъкид мекунам ки дӯстони гиромӣ, ҳарчанд ҳисоб 3-0 буд дар қисми якум, аммо ҳуҷумҳои дастаи Файзкан назар ба Куктош кам набуданд дар қисми аввал ва имкониятҳои хуби голзаниро ҳам Файзкан дошт, аммо он фурсатҳо истифода нашуданд. бубинед дарвозабон дар ҷое ки кӯмак карда наметавонад, легионери дигари дастаи Куктош ба кӯмаки ин бошгоҳ меояд ва ин маротиб Муҳаммад Камол иҷоза надод то бозигарони Файзкан ба задани гол муваффақ шаванд. ҳоло Муҳаммад Камол каме осеб гирифтааст, ба ӯ кӯмаки тиббӣ мерасонанд. дар ин байн футболбозони дастаи Файзкан ҳуқуқ доранд то аз зарбаи кунҷӣ истифода баранд. партофти навбатии тӯб, зарба ин маротиб сурат нагирифт, вале дар маркази майдон тӯбро боз ҳам футболбозони Файзкан ба даст оварда истоданд. Маҳмуд Пиров пас ба канори рост акнун сурат мегирад. идомаи ҳуҷуми бозигарони дастаи Файзканро мебинем. ирсоли навбатии тӯб, зарба, ин маротиб акнун тӯб ба сутуни дарвоза расида баргашта истодааст. бахт аст Франсуа Энеге рӯ тофтааст чӣ ки мо шумо мебинем имкониятҳои беҳтаринро истифода бурда наметавонад ин футболбоз. агар як фурсати дар қисми якум доштаашро ба эътибор бигирем, 3 имконияти беҳтарин буд барои ӯ, аммо аз 3 шонси хуб яктоашро ҳам истифода накард. Муҳсин Абдуғафоров, идомаи ҳаракатҳои ӯ, партофти навбатӣ, инҷо имконият аст, зарба ва гол. билохира ба бозигарони Файзкан муяссар мешавад то ба дарвозаи ҳариф гол зананд ва мо шумо мебинем баъд аз як таркибборои бисёр ҳам хуб, Ҷамшед Муродов ба задани гол муваффақ шуда истодааст. хело голи хубу заруриро дар ҳамин лаҳзаҳо Ҷамшед Муродов ба ҳадаф расонд. албатта рафти ҳуҷум фикр дорам барои мо шумо ба пуррагӣ нишон дода мешавад. бубинед тавассути канори чап чӣ гуна Муҳсин Абдуғафоров фаъол буд. имрӯз дар рафти рақобат ӯ яке аз беҳтарин бозигарон дар ҳайати дастаи Файзкан аст. сипас партофти ӯ ба ҳамдастааш як бори дигар мебинем. Ҷулис Кваси пешироҳи ӯро гирифта наметавонад. Зуфарҷон Акбаралиев пас медиҳад ва ҳамдастаи ӯ Ҷамшед Муродов бо як зарбаи қавӣ ҳисобро 1-3 мекунад. хуб андаке гӯем умед пайдо шуд барои беҳтар шудани натиҷаи оянда ва боз як ҳуҷуми хатарноки дигар, зарба ва гол. ҳисоб бубинед ки дар 1 дақиқа 2 бор иваз мешавад. дӯстони гиромӣ, ин гуна ҳолат ҳам ҳаст ва ҳисоб 2-3 шуда истодааст акнун. ана акнун метавонем бигӯем ки интрига ё ба ислоҳ ҷаззобият ба бозии имрӯза баргашт ва Муҳсинҷон Абдуғафоров голи дуюмро ба ин тартиб ба ҳадаф расондааст. дарҳол фишор оварданд баъд аз он ки аз маркази майдон бозигарони дастаи Куктош тӯбро ба вуҷуд дароварданд. футболбозони Файзкан тӯбро соҳиб шуданд ва таваҷҷӯҳ кунед ба ҳамин ҳолат иштибоҳи Собирҷон Холматов дар идома ҳаракатҳои бозигарони дастаи Файзкан. Мустафо Маликшоев пас медиҳад ва зарбаи задаи Муҳсин Абдуғафоров бисёр ҳам дақиқ буд. тӯб бо расиш ба сутуни дарвоза ба дарвозаи Абраҳам Одонкор ворид шуд ва бо ҳамин ҳисоб 2-3 гардид. дар шояд давоми 1 дақиқа ва ё мумкин каме аз он зиёдтар мо шумо 2 голро дидем ва зуд ҳисоб 2-3 шуд.
албатта чунин тағйири ҳисоб дар як они воҳид дар як муддати кӯтоҳ дар як чашм задан дӯстони гиромӣ умеди худи бозигарони дастаи Файзкандро ҳам барои камбек бедор мекунад. Ҷозеф Феумба пас ба Ҷамшед Муродов ҳоло тӯбро нигоҳ медорад. Паси навбатӣ ӯ ба канори рост. хело гузариши хубе аст, аммо баъдан партофти тӯб каме баландтар сурат гирифт аз канори рост. боз як рисоли дигар ин мартиба аз канори чап Бил Обама Арсен партофти тӯбро анҷом дод, аммо бенатиҷа. дар баробари Азизбек Султонов дар ин ҳолат акнун чӣ тавре дидед қоидаи бозӣ вайрон шуд. баъд аз сар додани голи якум фикр дорам бозигарони дастаи Кӯктош ҳеҷ умед надоштанд ки ҳариф ба ҳамин тартиб зуд голи дуюмро ҳам мезанад. лек фориғболии онҳоро ба эътибор гирифта Файзканд дастаи Кӯктошро ҷазо дод дар ҳамон лаҳза. идомаи рақобатро акнун хоҳем дид дӯстони гиромӣ ки чӣ гуна шакл мегирад ва чӣ натиҷа медиҳад бозии имрӯза. маълум аст ки яке аз бозиҳои серголтарин дар тамоми рафти рақобатҳо дар мавсими кунунӣ хоҳад буд бозии имрӯза бо иштироки Файзканд ва Кӯктош. аллакай 5 голро мо шумо то дақиқаи 63-юми бозӣ дидем. тӯбра бо ин навбатӣ аз сӯи футболбозони Файзканд имконияти бисёр ҳам хуб аст. зарба иҷро мешавад. тӯб ба сутуни дарвоза расида баргашт ва баъдан зарбаи дуюм бошад хато меравад. чӣ шонсҳо ва чӣ имкониятҳоро имрӯз Файзканд аз даст дод. хотиратон бошад пештар аз ин Франсуа Энеге ду имконияти беҳтаринро истифода набурд. инҷо бошад расиши тӯб ба сутуни дарвоза ва ҳамаи ин фурсатҳоро акнун ҷамъ кунед ва худатон хулоса бароред ки агар ин фурсатҳо истифода бурда мешуд ба чӣ натиҷа оварда мерасонд. дӯстони гиромӣ зарбаи задаи Муҳсинҷон Абдуғаффоров будааст ки ба сутуни дарвоза расида баргашт. хело бозии хуб ва кушоду серголро дастаҳо барои мо шумо пешниҳод карда истоданд. умуман метавонам бигӯям ки ин ду даста аз ҷумлаи дастаҳое ҳастанд ки кӯшиш мекунанд доимо бозии бисёр ҳам хубу натиҷаовар ва серголро пешниҳод намоянд. рисоли навбатии тӯб акнун бозигарони дастаи Кӯктош ҳам каме фаъол мешаванд. дар ин лаҳзаҳо фаъолии дифоъгарони дастаи Файзканд ва бозигарони хатти миёнаи ин тим лозим аст. зеро агар рафту онҳо боз ба хатоҳо роҳ диҳанд ва Кӯктош голи чорумро занад, пас умед дигар бора мемирад барои бозигарони Файзканд ҷиҳати наҷот додани ин бозӣ. Ҷамшед Муродов партофти ӯ ба самти Муҳсин Абдуғаффоров дарвозабон бо ҳамроҳии Муҳаммад Камол ин вазъиятро бартараф карданд. ту боз ба ихтиёри бозигарони дастаи Файзканд гузашт. шонси навбатӣ афсайд аст. афсайд бале бозигари дастаи Кӯктош дар ин ҳолат дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. Муҳиддин Одилов. биёед бубинем андаке баҳсҳоро ба вуҷуд оварда истодааст, аммо афсайд вуҷуд дошт дӯстони гиромӣ. ва як нуктаро дар мавриди он ки ин ду даста хело ва хело гӯем ба хатти ҳуҷум моил ҳастанду голҳои зиёд месананд ва илова бар ин голҳои зиёд ҳам ба дарвозаашон сар медиҳанд, бояд гуфтагузарам ки таносуби голҳои зада ва сардодаи Файзканд ба сифр баробар аст. яъне онҳо 26 гол ба дарвозаи ҳарифон заданд дар 19 бозии қаблӣ ва ҳамчунин 26 гол ба дарвозаи худ сар доданд. ҳамчунин дастаи Кӯктоши Рӯдаки ҳам 30 гол ба дарвозаи ҳарифон задааст ва 28 гол ба дарвозаи худ сар додааст. аз ин ҷиҳат ин ду даста ба ҳам то ҷои монандам ҳастанд дӯстони гиромӣ. ва дар баробари онҳо ҳамин гуна оморро дастаи Эсхатаи Хуҷанд ҳам дорад.
یعنی این سه دسته که در پنجگانه اول قرار دارند از همین جهت و همین معلومات های اموری بار دیگر تصدیق میکنند که چرا اونها از استقلال و روشن خفا میمونند. زیرا هم استقلال و هم روشنی کلوب از نگاه تناسب گل ها از این سه باشگاهی که بالاتر نامبر کردم دوستان گرامی خیلی و خیلی فرق دارند. خطای نوبتی از سوی فوتبالبازان فیضکند، اما دروازه‌بان ببینید چگونه کوشش میکنند همه رو آرام کنند. بازیگران چون به نظر رسید که از هم دیگر میخواستند ناراضگی بیان نمایند، اما ابراهیم اسماعیلوف اشاره کرد که بازی رو باید دوام دهیم. در واقع در این لحظه همین سخن‌ها بسیار و بسیار ضروری هم هستند. محیدین عادلوف ضربه او از مسافه دور و دروازه‌بان در این حالت به هر حال توانست ضربه رو برگرداند، لیکن علاوه بر این باید گفته گذارم که توپ رو نگاه داشته نتوانست. ضربه عادلوف رو یک بار دیگر میبینیم، ضربه بسیار قوی و خطرناک بوده است برای ابراهیم اسماعیلوف. ضربه کنجی به فایده دسته کوکتوش. ارسال بسیار هم خوب و بعداً ببینید که محمد کمال چگونه ضربه میزند. نه اینجا در این گونه حالت ها البته که پنالتی گذاشته نمیشد و داور خیلی خوب دید و این گونه دعواهای بازیگران دسته حریف رو این کار میکنه و حق هم دارد دوستان گرامی، زیرا خودش میدید که دو توپ با پای و بعداً به دستش رسید. شانس‌های بسیار خوب است برای دسته فیضکند جهتی رو اندازی حمله ها، اما چطور می‌بینید این یا آن حرکتی نادرست اجازه نمی‌دهد تا همین گونه هجوم‌های بسیار خوب رو ما با اشتراک دسته مذکور ببینیم. خب فشار فوتبالبازان دسته کوکتوش رو میبینیم، اما به نتیجه ابراهیم اسماعیلوف توپ رو توانست به خط حمله رساند، اما اینجا اکنون تلاش‌های منبعد بازیگران دسته فیضکند هم هیچ نتیجه نمیدهد. محمد کمال در حالت قبلی اینجا افساید است. وقتی ضربه کنجی اجرا شد و ضربه بسیار خوبی رو با سر اجرا کرد، شما بار دیگر مهارت خوبی ضربه زنی و موقع گیری او رو در داخل جریمه‌گاه مشاهده کردید دوستان عزیز. در واقع هر سال بین لیگنرهایی که به لیگ عالی میآیند یک کشفیات‌های خوب هم هستند. برای مثال از روی معلوماتی که درباره محمد کمال دسترسی ما شد گفته می‌شود که او رو یگان دسته دیگر قبول نکرد، بعداً کوکتوش به صف خود گرفت و در نتیجه ما دیدیم که محمد کمال شاید در آن جماعت‌های تعلیمی و تمرینی در آن مشق‌هایی که بود خود رو نشان دادن نتوانست، ولی در روند بازی‌ها در رفت رقابت‌ها خیلی و خیلی خوب هنرنمایی می‌کند. البته نمیگویم در سطح عالی، اما خوب است به هر حال. توپ به اختیار بازیگران دسته فیضکند گذشت. ارسال نوبتی توپ و باز هم خودش مدعی شد که این وضعیت برطرف می شود. خب دوستان عزیز، گفتن امانت که در حتی دسته فیضکند چون این به نظر می رسد که در میدان از ابتدای قسم دوم آنانا اتیم وارد شده است.
ва ҳоло хелофаулона тавассути канори рост ҳуҷумҳоро дастгирӣ мекунад ин бозигар. талошҳои навбатии бозигарони Куктош боз ҳам самар наовард. Сундая Лонжисонг паси ӯ ҳам инҷо чӣ тавре мебинед натиҷа надода истодааст. вазъияти стандартии навбатӣ бо иштироки футболбозони дастаи Куктош ва бубинед ки чӣ гуна дуру дароз бозигарони дастаи Файзканд мавқеи худро дар девори дифоӣ ишғол карда истоданд. маълум аст ки зарба бисёр хатарнок хоҳад буд, махсусан агар Анани Ҷулиус Кваси ин зарбаро иҷро кунад. дӯстони азиз, иҷозат дода шуд. зарбаи бисёр ҳам хатарнок ва баъдан инҷо дар ҳолате ки мо шумо дида истодаем ҳисоб 2-4 мешавад. норозигии бозигарони дастаи Файзкандро мебинем, аммо дӯстони азиз ҳоло ҳатман саҳнаҳои такрорӣ барои мо шумо кӯмак мекунанд. Сундая Лонжисонг бошад бо намин гуна рақсҳо ҳамроҳи легионерҳои дигари африқоӣ аз голи навбатии худ, ҳамчунин аз он рақсҳое ки бо иштироки ҳамдастҳои тоҷикаш дидед истиқбол мегирад. офсайд нест, воқеан дӯстони азиз, офсайд нест. инҷо 0-1 дифогари дастаи Файзканд қафо мондааст ва ин Бил Обама Арсен аст. Бил Обама Арсен дар ҳамон ҳолат қафо монд. зарба аз вазъияти стандартӣ бисёр ҳам хатарнок буд. ту ба сутуни дарвоза расида баргашт. Худойдод Узоқов бубинед дар ин ҳолат зарбаро бармегардонад. ана ҳамин лаҳза агар аҳамият дода бошед воқеан ҳам офсайд нест. Бил Обама Арсен қафо монд. Сундая Лонжисонг баъдан гузашт ва тубро ба дарвоза равон кард. ба ин тартиб хетрик мекунад Сундая Лонжисонг, дӯстони азиз, ва сеюмин голи худро дар рафти рақобатҳои мавсими кунунӣ ба ҳадаф расонда истодааст. хуб, дар мавсими кунунии рақобатҳо дар Лигаи олии футболи кишвар қабл аз Сундая Лонжисонг 3 нафари дигар хетрик карда буданд. инҳо Бахтиёр Зарипов аз ҳайати дастаи Эсхатаи Хуҷанд дар бозӣ бо клуби марказии варзиши Артиш дар даври якум, дӯстони гиромӣ, хотиратон бошад. инҷо имконияти навбатӣ барои Лонжисонг, аммо зарбаи задаи ӯ на он қадар қавӣ буд. рӯзи 2 апрел ин натиҷа ба қайд гирифта шуд. сипас Эҳсони Паншанбе, ним муҳофизатгари дастаи Истиқлол дар бозӣ бо Хатлон рӯзи 10 майи 2023 хетрик кард. ҳамон бозӣ 5-0 ба суди Истиқлол хотима ёфт. Азизбек Султонов, бозигари дастаи Куктош бошад, дар рақобат бо Эсхатаи Хуҷанд рӯзи 18 май хетрик карда буд. дигар баъд аз он мо хетрикҳоро надидем ва инак бубинед дар моҳи октябр, рӯзи 16 октябр дақиқтараш, дар бозӣ байни дастаҳои Файзканд ва Куктош хетрики ҳамлагари дастаи Куктош ба назар мерасад. имконияти беҳтарин буд дар лаҳзаи қаблӣ барои
Мустафо Маликшоев, аммо зарбаи ӯ чӣ тавре дидед рост ҷониби дарвоза не, балки ба ҳамдастааш равона шуда буд. Лек ҳамдастаи ӯ дар ҳамон лаҳза, агар хато накунам, Муҳсин Абдуғаффоров дар ҳолати офсайд буд. Ҷулиус Кваси, паси навбатӣ офсайд аст акнун барои Сон. Шарифуна Муҳсин! Шарифуна! Аллакай 6 гол дар ҳафтаи ин бозӣ ба назар расид. дӯстони азиз, 3 гол дар қисми якум, 3 гол дар қисми дуюм. норозигии Аҳлиддин Турдиевро шумо ҳам дида истодед аз паси охирине ки аз ҷониби Ҷулиус Кваси буд. албатта вариантҳои беҳтар буд барои ирсоли тур. боз як ҳолати дигаре ки офсайд ба қайд гирифта мешавад. инҷо акнун дӯстони азиз, ҳамчунин дар баробари Онан Этьен дар оғози қисми дуюми бозӣ ба майдон баромадани Аваз Қамчиновро ҳам ишора карданамон мумкин аст. ана ҳамин ҳолат худи шумо ҳам дида истодед ки офсайд дида мешавад. маҳмуд Пиров ҳамроҳи дарвозабон аз ӯдаи бартараф кардани ин ҳолат баромаданд. Онан Этьен пасию лек Муҳаммад Камол иҷоза намедиҳад ки ин ҳуҷум давом ёбад. ва ҳоло барои кӯмак расонидан ба футболбози дастаи Кӯктош ба гумонам табибон ба майдон даъват карда мешаванд. талошҳои навбатии бозигарони дастаи Файзканд, бояд бигӯям ки ин даста акнун бо тафовути 2 гол хафо монда истодааст ва рафти бозӣ ва дақиқаҳои қаблӣ нишон дод ки Файзканд қодир аст дар якони воҳид ба таври бисёр ҳам ҷиддӣ натиҷаро дар бозӣ дигар кунад. Мустафо Маликшоев ӯро меафтонанд инҷо. хуб, довар ишора мекунад ки бозӣ бояд давом ёбад. хело хуб.
фурсат барои бозгарони дастаи Куктош. Инҷо имконияти навбатӣ ва Сундая Лонжесонг шонси беҳтарин пас медиҳад, аммо бубинед ки чӣ гуна ин вазъиятро бозгарони дастаи Файзканд бартараф карда тавонистанд. хуб, баъд аз чанд лаҳза мо дар ҳайати дастаи Файзканд шоиди тағйирот хоҳем шуд. аз курсии бозгарони эҳтиётӣ барои баромадан ба майдон Шарифбек Раҳматов тайёрӣ дида истодааст. инҷо фурсати навбатӣ. боз як ирсоли дигар ва дар ин лаҳза акнун зарбаи босарзадаи Муҳсин Абдуғаффоров чӣ тавре мебинед каме хато рафт. шонсҳо зиёд буданд барои Файзканд то ин ки талош кунад ҳисобро баробар намояд, аммо аз имкониятҳо онҳо ба таври зарурӣ истифода набурданд. ҳоло ба фикрам футболбоз иваз шуд, аммо барои мо маълум накарданд ки киро бо ки иваз намуданд дар ин лаҳзаҳо. бозигари ба майдон баромада албатта маълум буд, қаблан барои мо нишон доданд Шарифбек Раҳматовро. Шарифбек бояд гуфта гузарам ки собиқ футболбози дастаи мунтахаби наврасони ҷавонони кишвар аст. баъд аз оне ки як муддат ба чемпионати кишвари Ӯзбекистон рафт, осеб гирифт онҷо. ҳоло давоми 2 соли охир андаке гӯем дучори мушкилиҳо ҳам шудааст ва умедвор мешавем ки ин футболбози бисёр ҳам боистеъдод боз бармегардад ба майдон ва бо ҳунарнамоии бисёр ҳам хубу диданияш моро дар майдон мафтун мекунад. Шарифбек паси ӯ ба канори чап, Билоба Марсен ирсоли ту ба сӯи ӯ натиҷа надод ва зарбаи задаи Онана Этьен бошад. баланду ноаниқ аст. боз як шонси дигар инак барои футболбозони дастаи Куктош пайдо мешавад. Шарифхони Мансур пас медиҳад ба ҳамдасташ, фурсати беҳтарин, зарба ва гол. ҳисоб дӯстони гиромӣ акнун 2-5 мешавад ва бозгарони дастаи Куктош ба ин тартиб боз ҳам тафовутро ба 3 гол расонида истоданд. Азизбек Султонов ин голро ба ҳадаф расонд. Азизбек Султонов ҳам имрӯз дубл мекунад ва ба ин тартиб дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин бо 10 гол садрнишин мешавад. як бор дигар метавонед бубинед чӣ гуна ҳуҷум ташкил шуд. танҳо як нафар аз дифоъгарони дастаи Файзканд боқӣ монданд, дигарон ба сайру саёҳат рафтанд. хело пеш баромада буданд то ин ки ҳуҷуми қаблан ташкил шударо дастгирӣ кунанд, аммо барои баргашт ба қафо дер карданд ва имконият ҳам барояшон намонда буд. ҳаракатҳои бисёр хуби инфиродӣ Азизбек Султоновро ҳам ишора кардан мумкин. ӯ метавонист пас диҳад, вале худ тасмим гирифт зарба занад ва ниҳоятан голи дуюми ӯ ба ин тартиб ба қайд гирифта мешавад. хуб дӯстони азиз, ба ин тартиб шумораи голҳои Азизбек Султонов ба 10 адад расид. ин такрори ҳамон миқдор голҳое аст ки ӯ дар мавсими 2021 ба ҳадаф расонда буд ва шояд талош кунад агар дар оянда фурсати беҳтарин барои бозгарони дастаи Файзканд пайдо мешавад. Ҷамшед Муродов чӣ гуна зарба иҷро кард ва ту бо расиш ба бозгари дастаи Куктош аз майдон берун шудааст. як бозии бисёр ҳам олӣ ва пур аз голро ин ду даста имрӯз барои мо шумо пешниҳод дорам. лаҳзае ором намеистанд, мудом ҳуҷум мекунанд, вазъиятҳои зиёди хатарнокро ба вуҷуд меоранд. Сулаймон Собиров ки маҳз ба ӯ расида ту аз майдон берун шуд, аз ҷояш боло мешавад, бозиро давом дода метавонад. боз як шонси дигар барои Файзканд ва бубинед ки ин имконият ҳам акнун аз даст меравад.
خب باز هم افساید وجود داشت. البته این چیز رو داوری کنوری خیلی خوب دید و سوندای لونژیسونگ و عزیزبек سултонов фадаке аз ҳамдигар норозӣ ҳастанд. баъд аз ҳар додани голи панҷум файзкан бубинед ду имконияти беҳтарин дошт, аммо он фурсатҳо аз даст рафтанд. инчунин баъд аз ҳар додани голи чорум ҳам имкониятҳои хуб буд, лек шогирдони ҷалолиддин маҷидов аз имкониятҳо бо самар истифода бурда натавонистанд. ҷамшед муродов як зарбаи дигар аз сӯю аз масофаи дур ту бо расиш ба бозигари дастаи куктош андаке гӯем оҳистатар мешавад ва баъдан дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад. خب дарвозабон албатта вазифадор буд ки пештасӣ кунад ва ин корро ҳам анҷом дод. иброҳим исмоилов. дӯстони гиромӣ, ба ин тартиб азизбек султонов дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин ба ҷои якум мебарояд. аз алишер ва манучер ҷалиловҳо ӯ пеш мегузарад. хуб ҳамдастааш Сундая Лонжисонг ҳоло 8 гол дорад. шумораи голҳои ӯ бо эҳсони панҷшанбе баробар аст ва дар панҷгонаи аввал маҳзан ҳамин гурӯҳи футболбозон ҳастанд. 3 нафар аз Истиқлол, 2 нафар аз Куктош. баъд аз чанд лаҳза ду тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Куктош бояд сурат гирад. тафовутро дар поёни рақобат дар ҳисоб хело ҳам бузург карданд шогирдони Аҳлиддин Турдиев ва чӣ тавре шумо мебинед ҳоло фарқ 3 голро ташкил дода истодааст ки аз байн бурдани онҳо барои файзканд табиист тақрибан ғайриимкон менамояд. хуб аз майдон гирифта мешавад бозигари рақами 7 Муҳиддин Одилов ва ба ҷои ӯ бо рақами 70 легионери эронӣ Маҳдӣ Нурпури Асл вориди майдон мешавад. хуб тағйироти дигар ҳам дида шуд. Шаҳзод Давлатов ки имрӯз аз дақиқаи аввал дар майдон буд аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Наврӯз Бобоев ба майдон мебарояд. хуб дӯстони гиромӣ, агар вобаста ба тақвими ояндаи бозиҳо ҳарф занем, дар умум ман ба гурӯҳҳо ҷудо накардам, чунин бо дар назардошти ҷоми кишварамон мехостам баъзе маълумотҳоро ба шумо пешниҳод кунам. Регар Тадас ва Истиқлол дар бозии ҷавобии даври нимниҳои ҷоми кишварамон рӯзи 19 октябр ба масофи ҳам мераванд. ин бозӣ дар Талко Арена дар шаҳри Турсунзода баргузор мешавад ва бояд гуфта гузарам ки бозии якум 1-0 ба суди Истиқлол ҷамъбаст шуда буд. хуб ҳамчунин Равшан ва Хатлон ҳам дар бозии ҷавобии даври нимниҳои ҷоми кишвар бо ҳам рақобат мекунанд. Сундая Лонжисонг имконияти навбатӣ барои ӯ, зарба ва гол. бисёр ҳам хуб инҷо ҳаракат кард Лонжисонг ва аввалин покерро дӯстони гиромӣ 4 голро дар як бозӣ дар ҳамин мавсим ба қайд мегирад. касе то ӯ дар мавсими кунунии рақобатҳои Лигаи Олӣ дар як бозӣ 4 гол назада буд ва Сундая Лонжисонг имрӯз қаҳрамони асосӣ аст. 4 голи ӯ бубинед боиси ғалабаи калони дастаи Куктош дар баробари Файзканд шуда истодааст. Файзканд барои бозам кӯшиш додани фарқ дар ҳисоб талош кард. партофти туб аз болои сари Маҳмуд Пиров мегузарад. баъдан имконияте ки Сундая Лонжисонг дошт 1-1 баромад бо дарвозабон ва аз паҳлӯи ӯ тубро ҷониби дарвоза равон кард. хело хуб инҷо бо қисми пеши пой бубинед чӣ гуна зарбаи мавоҷеро иҷро мекунанд. дарвозабон онро баргардонида натавонист. дар натиҷа ҳисоб 2-6 шуд. 4 дақиқа вақт илова шудааст. дақиқаи дуюм иловагарида ҳоло ҷараён дорад. тағйироти навбатӣ дар ҳайати Куктош ҳамин лаҳзаҳо иттифоқ меафтад. аз майдон гирифта мешавад Худой Додузоқов ва ба ҷои ӯ дӯстони гиромӣ бо рақами 98 Муҳаммад Гулаев вориди майдон мешавад.
хуб, ғайр аз бозиҳое ки болотар ёдовар шудам, яъне бозиҳои ҷавоби даври нимниҳои ҷоми кишварамон регартад аз Истиқлол ва Равшану Хатлон ки ҳар ду ин бозӣ рӯзи 19 октябр сурат мегирад. дар баробари ин баъдан бозам рақобатҳо дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо ва ҷоми Конференсияи футболи Осиё шурӯъ мешаванд. Истиқлол меҳмони дастаи Персеполиси Эрон мешавад рӯзи 24 октябр. Дар сафар Истиқлоли мо бозӣ хоҳад кард ва баъдан Равшан рӯзи 26 октябр дар ҳамин майдон интизор меравад муқобили дастаи Абдиш Отаи Қирғизистон ки пешсафи гурӯҳи И аст дар рақобатҳои даври гурӯҳии ҷоми Конференсияи футболи Осиё майдондорӣ кунад, яъне дар шаҳри Ҳисор мумкин аст ин бозӣ баргузор шавад. хуб ба ҳар ҳол Равшан талош дорад як бозиро дар хонаи худ гузаронад дар доираи рақобатҳои марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конференсияи футболи Осиё. Ман намедонам агар иҷоза дода шавад ҳатман бозӣ дар хонаи Равшан, яъне дар назар дорам макони асосии баргузории бозиҳои хонагӣ варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб барпо мешавад. баъдан тибқи нақша 1 ё 2 ноябр рақобати финалӣ барои ҷоми кишварамон сурат мегирад. онҷо ҳам ҳоло чӣ тавре гуфтем иштирокчиён маълум нестанд. Равшан ба ҳар ҳол наздиктар аст барои баромадан ба финал, чун дар бозии 1-0 Хатлонро шикаст дода буд ва дар ҷуфти Регартадазу Истиқлол ҳоло маълум нест кадом даста ба рақобати ниҳоӣ мебарад. хуб, сипас дар чемпионат бозиҳо дӯстони гиромӣ дар охири моҳи ноябр бояд баргузор шаванд. Кӯктош бозии ояндаи худро муқобили Истиқлол рӯзи 23 ноябр доир мекунад. Эсхата бо Файсканд рӯзи 24 ноябр бозӣ мекунанд. ин рақобатҳои гурӯҳи А дар даври сеюм аст. хуб, дар гурӯҳи Б бошад 23 ноябр Хатлон бо Регартадас мебоист бозӣ кунанд, аммо ин бозӣ барвақттар сурат гирифт. ҳамчунин дастаи Артиши Хуҷанд ҳам бозии худро барвақттар доир карданд. چهار دقیقه وقت ایله شدم با همین خاتمه میبرد. بینندگان عزیز و ارجمند و صدای نیایی هشتکی دوار رستم نورمتов غلبه کلونی دسته کوکتوش رو در برابر فایسکند رقم زده ایستاده است. 6-2 امروز اونها غلبه کردند. عزیزبек سلطانов و سوندای لونژیسونگ فعالتر بودند. عزیزبек 2 گل زد و سوندای لونژیسونگ باشد پوکر کرد. با همین رقابت مذکور خاتمه میبرد. فایسکند بسیار بازی خوب و دیدنی نشان داد، اما نتوانست نتیجه ضروری رو به قید گیرد. بهترین لحظه این رقابت رو بار دیگر پیشنهاد شما میکنیم و با همین گزارش خود رو در همین لحظه جمع بس می‌نویم. در نزد میکروفون شورای پرویزی محمد امین بود. تا دورهای دیگر صحتمند و موفق باشید. خیر بینندگان گرامی.